наврӯз ҷаъфаров сардори раёсати амнияти санитарию эпидемиологии ҳолатҳои фавқулода ва кӯмаки фаврии тиббии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон. айни ҳол дар ҷаҳон аллакай се шакли мутатсия шуда ё ин ки тағйирёфтаро ба қайд гирифтагӣ ҳастанд ва ин яке аз онҳо штамми бритониёӣ ҳаст, штамми дигар ин штамми бразилиягӣ аст ва штамми дигари ин штамми африқои ҷанубӣ аст. Иёлоти муттаҳидаи амрико дар бораи ҳодисаҳои нави ба қайдгирӣ зиёда аз 20 ҳодиса маълумот дода буд ва он ҳам вобастагӣ дошт ба интиқол аз Аврупо ё ин ки штамми бритониёӣ буд. Хоб албатта маъмулан ин штам ё ин ки штамме ки мисол дар Аврупо аст ва аз рӯи ҷуғрофӣ мо метавонем бигӯем ки наздиктар ба мисол минтақаи Осиё аст ва имконияти воридшавӣ дорад. Фарқият байни ин бигӯем штамми тағйирёфтаи ино ҳама як вирус ҳастанд, як оилаи вирусҳо ҳастанд. Яъне дар таркиби кадоме аз ҳаминҳо ҳамин тағйироте ки вобаста ба шахс буд, нафаре ки масъулияташ паст буд ё ин ки ягон маводҳои доруворӣ истифода мебурд, баъд аз ҳамун нафар дигар бора паҳншавӣ оғоз ёфт, ин штамми тағйирёфта мегӯянд. Хоб фарқият ҳамин аст ки олимони бритониё суръати зуд паҳншавиашро муайян карданд ки нисбат ба штамме ки пештар маъмулан яъне ки гашту гузор дошт, дар гардиш буд, то 40% зиёд, то 70%, умуман аз 40 то 70% суръати паҳншавиш зиёдтар аст. Аз хотире ки суръати паҳншавиаш баланд аст, якбора мисолҳо ҳазорҳо нафарро метавонад сироят кунад ва системаҳои тандурустӣ қобилияти ҳамин қадар нафарро дар як мисол муддати кӯтоҳ бо табобат фаро гирифтану ташхис кардан ки надоранд, ҳолатҳо вазмин шудан мегирад. Худи вазминшавии ҳолатҳоро олимон дар ҳамин штамми нави тағйирёфта мушоҳида накарданд. Яъне ки ҳамон дарди мушак, ҳамон дарди гулӯ, ҳамон дарди сар, беҳоливу бемадориву то ба ҳолатҳое ки мисол дарунравӣ аст. Яъне ин ягон фарқият аз рӯи аломатҳои сарирӣ ё ин ки беморӣ ягон фарқият надорад. Дар бисёри мавридҳо агар ки нафаре ки сироят ёфтааст ва сиҳат ёфтааст, баъди сироятёбӣ сиҳат ёфтааст, яъне ки мо коронавируси маъмулиро мегӯем ки аллакай маъмулӣ шуд. Хоб 1 сол гардиш карда истодааст. Хоб дар мавриде ки агар штамми нав дар ҳамон минтақае ки мисол сироят ёфтааст пайдо шавад, агар масъулият коркард шуда бошад дар бадани ҳамон нафар, ӯ метавонад ки бар зидди штамми нав мубориза барад, яъне ки сироят намеёбад. нафаре ки масъулияташ паст буд, подтанҳо ҳосил нашуда буданд, шакли сабукро гузаронда буд, ин намуди сироятро метавонад ки ба шакли сабук низ гузаронад, онам бе аломат. интиқолдиҳанда дар байни аҳолӣ, чун мо пештар ҳам гуфта будем ки аслан шахсоне ҳастанд ки мисол сину соли ҷавон доранд, худашон умуман бемор намешанд, ё ки кӯдакон ҳастанд ки умуман бемор намешаванд, ё ки ҳамагӣ 1 рӯз 2 рӯз таб мекунанд, мисли бемории зуком, умуман ба бемории шадиди роҳҳои нафаси мавсимӣ мегузарад ва худи ин кӯдак ё ки он нафари ҷавон интиқолдиҳандаи сироят мемонад, яъне ки ҳомили сироят мебошад. пешниҳодҳое ки қаблан карда будем оид ба риояи масофаи байни ҳамдигарӣ, риоя намудани қоидаҳои гигиенаи шахсӣ, бозам шустани мисол дастон, истифодаи ниқоб, нарафтан ба ҷойҳои ҷамъиятие ки дорои хатар ҳастанд, яъне ки худдорӣ кардан аз ҷое ки таҷаммӯи одам аст. ин умдатарин ва оддитарин бигем талаботҳо аст ки агар риоя кунем мо метавонем қариб аз ҳама намуди бемориҳои сироятӣ худро эмин дорем.